Наҷот ёфтан аз дӯзах. Аз Ҳорис писари Муслим разияллоҳу таъоло анҳ ривоят аст, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ба ман гуфт: чун намози бомдодро адо намудӣ, пеш аз он ки бо касе сухан намоӣ, 7 бор бигӯ: бор Худоё, маро аз оташи дӯзах паноҳ деҳ. Пас агар ҳамон рӯз вафот намудӣ, Худованд аз оташи дӯзах паноҳат медиҳад. Чун агар намози шомро адо намудӣ, пеш аз он ки бо касе сухан намоӣ, 7 бор бигӯ: бор Худоё, маро аз оташи дӯзах паноҳ деҳ. Пас агар ҳамон шаб вафот намоӣ, Худованд аз оташи дӯзах паноҳат медиҳад. Ривояти Насоӣ.